бо як бачаи спортсмени 15 солара бо инак кишта. Ассалому алейкум ба ҳама. Амирӯз фаҳмидем ки я бародара я пацана ки ёш 15 солара корча мезананд мекишанд. Барам корчазано чӣ мегӯ мешер бачо? Накне ба худо айба. Ами я ҷо рафти як ба як занӣ я ҷанҷол рафти қувваи мардакита нишон те. Қувваи мардакита нишон додан наметонӣ. Бугӯ бародарҷон бахшиш ман иправ будам. Хай бародар бугӯ мешавай хали одамизод бе ошибка намеша темара бикиш бирра охи. Абад мере короче як ба як нарафта ка уже теғотон да дастотон падхтона намедон да консестрая чувствовать мекуне да чи чувствовать мекуне. Мақсади шумо уҷа рафта як ба як ам неса разбор ам неса. Мақсади шумо уҷа рафта корчазания. Ои и чиз приветствовать намекунанд да ягон ҷо шербачо. Ҳаракат куне авваланбора ҷанг накуне. Ҷанг рафте ба мушто ба мардакӣ ҷанг куне. Як кас короче дасти холӣ қати мебуроя ту бошаранги номардо корча қати мебурои корчаш бачо поколение мода хали набуд. Мо мебуромадем як ба як мезадем зурмо намерасид крайни случай мегазидем. Ягон кори дига мекардем я ҷоша меқабидем меҷихдем турбанадуд меҷихдем мерафтем. Неки набудихе ки мо разбор бурем целонаправленно корчара бигирем қатимо бурем ки як каса сих кунем як каса бикишем. Яру беақлӣ мешавад шербачо. Шумо хе ҳам ҳаёти худтона месӯзонед ҳам ҳаёти як хонаводаи дигара. Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Накуне шербачо.